салом бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилооти ва таҳлилии ҷанбасти ҳафтаро тавассути телевизиони Сафина манзуратон менамоем. Дар студия ман Чер Маҳкамов. ҷанбасти ҳафтаро чун нашрҳои қаблӣ бо муҳимтарин маводҳо манзури шумо месозем. имрӯз суҳбати телефонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сарвазири ҷумҳурии исломии Покистон муҳтарам Шаҳбоз Шариф доир гардид. Дар оғози суҳбат сарвари давлати мо ва сарвазири муҳтарами Покистон ҳамдигарро ба муносибати фарорасии Иди Саиди Қурбон табрик гуфтанд. Пешвои миллат бо таманниёти сиҳатмандӣ ва комёбиҳои навин ба муҳтарам Шаҳбоз Шариф ба тамоми мардуми бародари Покистони дӯст сулҳу суботи пойдор ва пешрафту шукуфоии ҳамешагӣ хостанд. Дар идомаи суҳбат ҷонибҳо ҳолат ва дурнамои робитаҳои дӯстӣ ва ҳамкории гуногунҷанбаи Тоҷикистону Покистонро баррасӣ карданд. Президенти муҳтарами ҷумҳурии Тоҷикистон аз раванди рушду тавсияи бо мароми муносибатҳои дӯстӣ ва ҳамкориҳои судманди ду кишвар бар пояи усулҳои ҳусни тафоҳум ва эҳтирому эътимод ба ҳамдигар изҳори қаноатмандӣ намуда, аҳамияти хосаи идомаи муколамаи байнидавлатии ҷонибҳоро таъкид намуданд. Дар ин замина мавзӯи боздиди расмӣ дар пеш истодаи сарвазири муҳтарами ҷумҳурии исломии Покистон аз Тоҷикистон мавриди муҳокима қарор гирифт. Дар фарҷоми суҳбат атрофи масъалаҳои алоҳидаи рӯзмарраи байналмилалӣ ва минтақавӣ мубодилаи афкор сурат гирифт. Тоҷикистон таи ҳафтаи сипаришаванда мезбони конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд бахшида ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 буд. Ин ҳамоиши муҳташам ки давоми 3 рӯз дар шаҳри Душанбе доир гардид, бори дигар таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро ба масъалаи об ҷалб намуд. Он дар татбиқи ӯҳдадориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалисозии 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 қадами муассир мебошад ва барои баргузории конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2026 замина фароҳам меорад. Дар ин хусус баъдтар муфассал суҳбат хоҳем кард. Хабари ин ки ибтидои ҳафта таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯрои миллии рушд муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи шӯрои миллии рушд баргузор гардид. мақсади баргузории чорабинӣ натиҷагирӣ аз рафти татбиқи фосилавии стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 муайян кардани афзалиятҳои минбаъдаи рушд ва ҷалби таваҷҷӯҳи шарикони рушд ҷиҳати зиёд намудани маблағҳо барои татбиқи ҳадафу афзалиятҳои стратегии кишвар арзёбӣ шуд. 10 июн таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шӯрои миллии рушд муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаласаи шӯрои миллии рушд баргузор гардид. дар ҷаласа аъзои шӯрои миллии рушд, роҳбарону намояндагони созмонҳои байналмилалӣ ва дигар шарикони рушд, роҳбарони вазорату идораҳои дахлдори кишвар иштирок намуданд. мақсади баргузории чорабинӣ натиҷагирӣ аз рафти татбиқи фосилавии стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 муайян кардани афзалиятҳои минбаъдаи рушд ва ҷалби таваҷҷӯҳи шарикони рушд ҷиҳати зиёд намудани маблағҳо барои татбиқи ҳадафу афзалиятҳои стратегии кишвар мебошад. ҷаласаро бо сухани муқаддимавии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ бахшиданд. сарвари давлат таъкид доштанд ки сарфи назар аз шиддати вазъи ҷаҳони имрӯза ва таъсири бевоситаи омилҳои манфии берунӣ ба иқтисоди миллӣ, дар 8 соли охир суръати рушди иқтисоди миллӣ ба ҳисоби миёна 7.4% ташкил дода, созмонҳои байналмилалии молиявии Тоҷикистонро аз рӯи суръати миёнасолонаи рушди иқтисодӣ ҳамчун кишвари дорои иқтисоди тезрушдёбанда арзёбӣ намуданд. президенти кишвар иброз доштанд ки ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар ин давра 2.6 баробар ва ба ҳар нафар аҳолӣ 2.3 баробар, даромадҳои пулии аҳолӣ 4.4 баробар, музди миёнаи меҳнат беш аз 2 баробар, андозаи нафақаи ниҳоӣ 1.9 баробар ва шумораи соҳибкорон 1.6 баробар афзоиш ёфта ба беҳтар гардидани сатҳи зиндагии мардум мусоидат намуд. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои саривақтии ҳукумати кишвар сатҳи камбизоатӣ аз 31.3% соли 2015
تا 21.12% در سال 2023 کاهش یافته. تاجیکستان طبق ارزیابی بانک عمومی جهانی از روی سرعت کاهش دادن سطح کمبزاعتی به قطار 10 کشور پیشصف جهانی وارد گردید. در ادامه سخنرانی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اصرار داشتند که تاجیکستان در تطبیق هدفهای رشد استوار نیز به دستاوردهای نظررس نائل گردیده. طبق ارزیابی‌ها در مجموع 70% این هدف‌ها و بعضی نشاندهنده‌های آنها را بیش از 90% اجرا نموده است. سپس در جلسه شورای ملی رشد نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، وزیر رشد اقتصاد و سودا کاتب مسئول شورا ذوقی‌زاده ذوقی امین باید بر رفت تطبیق فاصله‌ای استراتژی ملی رشد جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 طبق راهنما گزارش داد. اینچنین در جلسه پرزیدنت بانک اسلامی رشد دکتر محمد الجسر، معاون دبیر کل سازمان ملل متحد و کاتب اجرایی کمیسیون اقتصادی و اجتماعی برای منطقه آسیا و اقیانوس آرام ارمیدا سالسیا علی شخبانه، دیرکتور اوید به مسائل گلوبالی آب در بانک جهانی سراج کمر، دیرکتور گنرالی بانک آسیایی رشد برای منطقه آسیای مرکزی و غربی یوگنی ژوکوف برآمد نموده آمادگی شریکان رشد را جهت دستگیری هدف و افضلیت‌ها و تشبس‌های سازنده حکومت جمهوری تاجیکستان بیان کردند. همزمان معروضه رئیس شورای هماهنگسازی شریکان رشد راهبر نمایندگی گروه بانک جهانی اوزان سویملی دایر به سهم شریکان رشد و هدف و افضلیت‌های ملی شنیده شد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان رئیس شورای ملی رشد محترم امامعلی رحمان از شریکان رشد دعوت نمودند که در شرایط خیلی حساس و زود تغییر یابنده اقتصادی گلوبالی برای تطبیق روزنامه جهانی اوید به رشد استوار سهم خود را بهره عملی گردانیدن افضلیت‌های منبعه رشد تاجیکستان بیشتر نمایند. پرزیدنت کشور محترم امامعلی رحمان جلسه را جنببست نموده وابسته به تهیه لایحه سندهای دخلدار جهت تجدید نظر استراتژی ملی رشد برای دوره تا سال 2030 با نظرداشت هدفهای رشد استوار، نظامنامه شورای ملی رشد، آماده نمودن شرح فاصله‌ای تطبیق برنامه میانه مهلت رشد جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2025، گذاشتن زمینه به تهیه برنامه میانه مهلت رشد جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2026-2030 با وزارات و اداره‌ها و مسئولین مقامات دولتی دستور و سپارش‌ها و به شریکان رشد جهت گسترش همکاری برای تطبیق هدف و افضلیت‌های استراتژی کشور توصیه‌های دخلدار دادند. Меня зовут Шани Кэмпбелл, я являюсь постоянным представителем Азиатского банка развития в Таджикистане. Только что мы участвовали в встрече Совета по национальному развитию под председательством президента, и мы обсудили много хороших планов на будущее. Основные моменты, которые были обсуждены, это то, что привело нас до этого момента, не приведет нас к будущему. То есть нужно что-то делать по-новому, нужно придумывать новые инициативы, новые планы по развитию частного сектора, по развитию зеленых финансов, по развитию зеленой экономики и обеспечить, чтобы никто не остался позади, то есть чтобы каждый житель Таджикистана получил пользу от экономического роста в стране. Как мы знаем, Таджикистан 93% горная страна, но основной ресурс, которым владеет Таджикистан, это вода. Вода нужна для того, чтобы ее пить, она важна для орошения полей, для сельского хозяйства и также для выработки гидроэлектроэнергии. И вода – это часть будущего развития страны для создания зеленых рабочих мест и зеленого развития страны. 11 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар расми ифтитоҳи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 иштирок ва суханронӣ карданд. сарвари давлат бо истифода аз ҳузури коршиносони сатҳи баланд дар конфронс зарур шумурданд ки дар баробари иҷрои ӯҳдадориҳои дар доираи конфронси оби созмони милали муттаҳид гирифтаи кишварҳову созмонҳои марбута барои амалу иқдомҳои наву таъсирбахш кӯшиш ба харҷ дода шавад. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкасбони мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии тоҷикистон.
11 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 иштирок ва суханронӣ карданд. нахуст сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон роҳбарони ҳайатҳои ҳукуматҳо ва ташкилоту созмонҳои бонуфузро ба тоҷикистон хайрамақдам гуфта ба кори конфронс барор орзу карданд. президенти кишвар оид ба ташаббусҳои глобалии тоҷикистон андешаронӣ карда таъкид доштанд ки мо ҳама якҷо тавонистем ки обро дар меҳвари гуфтушунидҳои глобалӣ оид ба рушд қарор дода ҷомеаи ҷаҳониро атрофи ин мавзӯи бағоят муҳим муттаҳид созем. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тадбирҳои то имрӯз дар ин самт анҷомёфтаро нокифоя дониста барои дарёфти роҳҳои нави расидан ба ҳадафҳо бо пешниҳодҳо баромад намуданд. сарвари давлат бо истифода аз ҳузури коршиносони сатҳи баланд дар конфронс зарур шумурданд ки дар баробари иҷрои ӯҳдадориҳои дар доираи конфронси оби созмони милали муттаҳид гирифтаи кишварҳову созмонҳои марбута барои амалу иқдомҳои наву таъсирбахш кӯшиш ба харҷ дода шавад. президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон истифодаи раванди оби душанберо ба ҳайси платформа барои пайгирии натиҷаҳои конфронси оби созмони милали муттаҳид яке аз ӯҳдадориҳо дар доираи рӯзномаи амал дар соҳаи об номида омодагии тоҷикистонро барои тавсеяи минбаъдаи ин раванд изҳор намуданд. пуштибонии ташаббусҳои тоҷикистон дар самти обу иқлим аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ тавассути 10 қадномаи маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид таҷассумгари нақши фаъол ва калидии кишвари мо дар пешбурди рӯзномаи обу иқлим дар сатҳи байналмилалӣ мебошад. таъкид гардид ки тоҷикистон бо вуҷуди он ки дорои захираҳои фаровони оби тоза аз ҷумла пиряхҳо кӯлҳо ва дарёҳост ба мушкилиҳои марбут ба об таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. аз ин лиҳоз мавзӯи захираҳои об истифодаи оқилона ва устувори онҳо яке аз авлавиятҳои сиёсати давлати мо муайян гардидааст. пешвои миллат изҳор намуданд ки фаъолияти кишвари мо дар пешбурди масъалаи об дар рӯзномаи глобалии иқлим нуктаи дигари мавриди таваҷҷӯҳ мебошад. сарвари давлат зикр намуданд ки мо барои ҳалли масъалаҳои об дар сатҳи милливу минтақавӣ низ тадбирҳои муассирро роҳандозӣ кардаем. аз ҷумла барои пурра гузаштан ба идоракунии ҳамгироёнаи захираҳои об дар тоҷикистон барномаи ислоҳоти соҳаи об барои солҳои 2016-2025 амалӣ карда мешавад. таҳияи стратегияи миллии об барои давраи то соли 2040 барномаи давлатии таъмини оби нӯшокӣ ва рафъи обҳои партов барои давраи то соли 2032 таъсиси низоми ягонаи иттилоотии соҳаи об ва барномаи кабудизоркунии табиати кишвар то соли 2040 аз иқдомҳои муҳими кишвари мо дар самти ҳалли мушкилоти об ва иқлим номида шуд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иброз доштанд ки барномаву стратегияҳои мо дар ин самт масъалаҳои вобаста ба беҳбуди маданият ва истифодаи оқилонаву сарфаккоронаи об ва ҷорӣ намудани технологияҳои нави обёриро низ дар бар мегиранд. мо талошҳои худро барои гузаштан ба иқтисоди сабз дучанд карда истодаем ва захираҳои об дар расидан ба ин ҳадаф нақши калидӣ доранд, изҳор доштанд президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон. зимни суханронӣ пешвои миллат таваҷҷӯҳи иштирокдорони конфронсро ба масъалаи дигари рӯзмарра яъне мушкилоти пиряхҳо ки яке аз сарчашмаҳои асосии оби тоза мебошанд ҷалб намуданд. зикр гардид ки маҳз ба ҳамин хотир ташаббуси тоҷикистон оид ба эълон кардани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо дастгирии ҳамаҷониба ёфт ва тибқи қадномаи дахлдори маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид аз соли оянда сар карда 21 март ҳамасола ҳамчун рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо ҷашн гирифта мешавад. президенти кишвар дар робита ба ин зикр карданд ки тоҷикистон яке аз аввалинҳо шуда ҷиҳати фаъолсозии фонди байналмилалии мақсаднок оид ба ҳифзи пиряхҳо саҳми молиявии худро гузошт. ба мақсади тақвияти минбаъдаи ин масъалаи муҳим мо якҷо бо шарикони худ тасмим гирифтем ки лоиҳаи қадномаи маҷмаи умумии созмони милалро оид ба эълони 10-солаи илмҳои қутбшиносӣ ва яхшиносӣ пешбарӣ намоем, таъкид доштанд сарвари давлат. дар фароварди суханронӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори итминон намуданд ки натиҷаҳои конфронси имрӯза дар ҳалли мушкилоти вобаста ба обу иқлим саҳми арзандаи худро
خواهند گذاشت. بعد سخنرانی پرمحتوای پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان، یک قطار کارشناسان سطح بلند رهبران هیئت‌های حکومت‌های کشورها و تشکیلات و سازمان‌های بین‌المللی و منطقوی از جمله عضو ریاست بوسنیا و هرزگوینا ژلکا سویانوویچ، پرزیدنت مجمع عمومی سازمان ملل متحد دنیس فرانسیس، نایب یکم پرزیدنت زیمبابوه چیونگا کنستانتینو، نایب پرزیدنت آنگولا اسپرانزا دا کوشتا، نایب پرزیدنت زامبیا موتاله نالومانگو، مدیر کلی یونسکو اودری ازوله، پرزیدنت شورای اقتصادی و اجتماعی سازمان ملل متحد پاولا ناروز اویدا، سروزیر جمهوری گابون رایمون سیما، پرزیدنت بانک اسلامی رشد محمد الجسر، معاون دبیر کل سازمان ملل متحد لی جینخوا، کاتب دولتی واتیکان کاردینال پیترو پارالین و دیرکتور گلوبالی تجربه گلوبالی آب بانک جهانی سراج کومار جها سخن گفته با تشبس‌های جهانی تاجیکستان در سمت حل مشکلات آب و اقلیم بهای بلند دادند. конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар шаҳри душанбе ба андешидани тадбирҳои мушаххас бобати ноил шудан ба ҳадафҳои дар сатҳи байналмилалӣ мувофиқашудаи марбут ба об равона шудааст. нақши ин чорабинии сатҳи байналмилалӣ дар ҳалли мушкилоти таъмини аҳолии сайёра бо об ва дигар масъалаҳои ба он алоқаманд муҳим мебошад. рафти ҷаласаҳои пленарӣ, муколамаҳои интерактивӣ ва ҷаласаҳои канорӣ дар кохи сомонро гузоришҳои ҳамкорони мо дар бар гирифтааст. қисмати дигари ҳамоиши оби душанберо мавзӯи об барои саломатӣ, дастрасӣ ба беҳдошт, аз ҷумла ҳуқуқи инсон ба оби ошомиданӣ бехатар ва санитария ташкил намуд. муколамаи интерактивӣ оид ба об барои саломатӣ аз паёмҳо ва тавсияҳои асосии муколамаи интерактивӣ якуми конфронси созмони милали муттаҳид дар соли 2020 асос ёфта ба иҷрои корҳои амалӣ равона гардидаанд, ки метавонанд дастрасӣ ба хидматҳои санитарӣ гигиениро осон намоянд тамаркуз хоҳад кард. он ба фаъолияти гурӯҳи корӣ ки ба об, санитария ва беҳдошт ва саммити дар пешистодаи оби ягона ки дар шаҳри Нью-Йорк дар доираи ҳафтаи сатҳи баланди 79-уми ҷаласаи ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид моҳи сентябри соли 2024 баргузор мегардад, диққати махсус медиҳад. таъкид шуд ки ташаббусҳои глобалии Тоҷикистон вобаста ба масъалаҳои обу иқлим, хусусан аз ҷониби созмони милали муттаҳид қабул гардидани қатнома дар асоси пешниҳоди Тоҷикистон оид ба эълон намудани соли 2025 соли байналмилалии пиряхҳо, 21 март рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва таъсис ёфтани фонди ҳифзи пиряхҳо бори дигар ҷаҳонро ба андешидани тадбирҳои муассир доир ба ин масъалаҳо водор менамояд. зикр шуд ки бо вуҷуди он ки Тоҷикистон дорои захираҳои фаровони оби тоза, аз ҷумла пиряхҳо, кӯлҳо ва дарёҳо аст, ба мушкилоти марбут ба об таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд. дар ин замина аз ҷониби кишвари ташаббускор доир ба масоили обу иқлим, Тоҷикистон чораҳои мушаххас рӯи даст гирифта шуда барои рафъи ин мушкилоти глобалӣ як қатор тадбирҳои заруриро сомон додааст. яъне гуфтан мумкин аст ки мавзӯи захираҳои об, истифодаи оқилона ва устувори онҳо яке аз авлавиятҳои сиёсати Тоҷикистон муайян гардидааст. иштирокчиёни муколамаи интерактивии дуюм дар мавзӯи об барои рушди устувор, арзёбии об, робитаи об, энергетика, озуқаворӣ ва рушди устувори иқтисодӣ ва шаҳрнишинӣ низ баргузории конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028-ро иқдоми муҳим дар самти ҳалли проблемаҳои обу иқлим арзёбӣ карданд. дар ҷаласа масоили талаботи махсус ба идоракунии устувори захираҳои обӣ дар самти кишоварзӣ ҳамчун як ҷузъи иртиботии об, энергетика, озуқаворӣ, экосистемаҳо, инчунин бузургтарин истеъмолкунандаи оби тоза ва бахши бартарӣ доштаи иқтисодӣ дар кишварҳои сустараққӣ карда дар деҳоти тамоми ҷаҳон баррасӣ шуд. طبق تحلیل‌های آماری امروز در سراسر جهان بیش از 2 میلیون نفر با آب بخطر دسترسی ندارند و سبب این مشکلات همروزه صدها نفر از جمله کودکان می‌فوتند. با در نظر داشت این تاجیکستان هنوز از سال‌های اولی عصر 21 به این مسئله دقت جامعه جهانی را جلب کرده است و همایش امروزه ادامه منطقی همین تشبس‌ها است که از جانب جامعه جهانی یکدلانه دستگیری می‌یابد. پشتیبانی تشبس‌های تاجیکستان در سمت آب و اقلیم از جانب جامعه جهانی توسط 10 قطعنامه مجمع عمومی سازمان ملل متحد تجسمگر نقش فعال و کلیدی کشور ما در پیشبرد روزنامه آب و اقلیم در سطح بین المللی می باشد. همچنین در مکالمه نقش راه‌های طبیعی در برقرار نمودن سیکل هیدرولوژی و تامین امنیت گلوبالی آب معین گردید.
باید گفت که هدف اساسی کنفرانس سوم دوشنبه اوید به 10 ساله بین‌المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 هوسمندگردانی مناسبت‌های نوی شریکی و تیزانیدن عمل‌ها جهت نائل گردیدن به هدف‌های روزنامه رشد استوار تشکیل می‌دهند. در روز دومی برگزاری کنفرانس سوم بین‌المللی اوید به 10 ساله بین‌المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 جلسه پلنری با اشتراک سرانی هیئت‌ها ادامه یافت. جلسه تحت ریاست معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان سلیمان زیازاده جریان گرفت. اشتراکچیان این جلسه آب و تامینات با این ثروت بی‌بهای طبیعت را اساس رشد همه بخش‌ها از جمله صنعت و کشاورزی معنی داد کرده تغییریابی اقلیمی سیاره را خطری بزرگ برای جامعه جهانی ارزیابی نمودند. طبق معلومات آماری 70% سطح زمین را آب فرا گرفته است. 97.5% آن آب شور بوده، 2.5% آبهای سیاره تازه و قریب 68.7% آن را آبهای یخ کرده و پیریخ‌ها تشکیل می‌دهند. امروز بیش از 663 میلیون نفر در نزدیکی محل زیستی خود از منبع آب آشامیدنی محروم بوده. 2.2 میلیارد اهالی کره زمین به آب تازه پاک دسترسی ندارند. طور ذکر شد در دولت‌های پیشرفته تا 30% ذخیره‌های آب تازه از سبب اخراج شدن تلف می‌یابد. در بعضی شهرهای کلان تلفات می‌تواند به 70% رسد. آب نه تنها برای رفع تشنگی و نگاه داشتن حیات و سلامتی ضرور است، بلکه ذخیره‌های آن در تمام ساحه‌های رشد اقتصادی، اجتماعی و انسانی اهمیت کلان دارند. قطع تامین آب به پیشرفت تمام ساحه‌ها، تندرستی، غذا، برابری گندری، شغل، معارف، صنعت و ثبات خلل می‌رساند. حکومت‌های محلی و جانب‌های منفعت‌دار در همه سطح‌های جامعه برای گرفتن عهده‌داری‌های اختیاری جهت سرعت بخشیدن به پیشرفت در سمت نائل گردیدن به هدف‌های رشد استوار و دیگر هدف و وظیفه‌هایی که در سطح بین‌المللی وابسته به آب موافق شده است همکاری خواهند کرد. طبق گزارش کارشناسان جهانی امروزه با مشکلات مربوط به آب مواجه است. الحال در جهان حدود 800 میلیون نفر به آب نوشاکی بی‌ضرر دسترسی نداشته انتظار می‌رود که با نظرداشت افزایش تدریجی اهالی تا سال 2030 قریب 40% اهالی جهان با مشکلات نارسایی آب دچار گردد. استفاده نادرست آب در ساحه کشاورزی که 70% ذخیره‌های آب را تشکیل می‌دهد به شورشوی تقریباً 20% زمین‌های آبیاری آورده رسانید که دستیابی به خطری آذوقه‌واری را در آینده زیر شبهه می‌گذارد. زیرا الحال قریب 60% ذخیره‌های آذوقه جهانی توسط آبیاری کشاورزی تولید می‌گردند. دیگر مشکلات مبرم ساحه آب این در سطح ضروری قرار نداشتن همکاری‌های بین دولتی عاید به استفاده آب‌های فرامرزی است. باید تذکر داد که حوزه‌های دریاهای فرامرزی 45% قسمت خشکی دنیا را فرا گرفته. در حدود آنها زیاده از 40% اهالی کره زمین زندگی می‌کند. در این حوزه‌ها 145 دولت دنیا جایگیر بوده بدون همکاری حل مسائل‌های مربوط به آب و در این زمینه تامین سطح و صفت مناسب زندگی برای اهالی آنها مشکل می‌گردد. همین گونه در ادامه جلسه پلنری بیش از 60 نفر سران هیئت‌ها برآمد نموده فکر و اندیشه‌های خود را دایر به مشکلات آب و اقلیم در جهان و دولت‌های خود بیان داشتند. آب برای همکاری‌های فرامرزی و بین‌المللی در سمت ذخیره‌های آب، همکاری‌های بین ساحوی از جمله همکاری‌های علمی و ذخیره‌های آب در دایره روزنامه تا سال 2030 از مسائل‌هایی بودند که در دایره یک مکالمه اینتراکتیوی با اشتراک نمایندگان از نهادهای منطقوی و بین‌المللی همچنین کارشناسان و متخصصان مورد بررسی قرار گرفت. همایش اینتراکتیوی در دایره کنفرانس سوم بین‌المللی سطح بلند عاید به 10 ساله بین‌المللی عمل آب برای رشد استوار برای سال‌های 2018-2028 صورت گرفت. اشتراکچیان در دایره مکالمه و مناظره دایر به تقویت همکاری‌های فرامرزی در ساحه آب ابراز سخن نموده تاکید داشتند که در این سمت تشکیلات‌های حوزوی نقش مرکزی دارند و بنابراین تقویت بخشیدن و دستگیری نمودن تلاش‌های آنها عاید به پیشبرد اداره‌کنی فراگیر، همگرایی شده و استوار ذخیره‌های آب توسط تبادل اطلاعات، تجربه و عمل‌های پیشقدم ضرور دانسته می‌شود. تشکیلات‌های حوزوی قابلیت دارند که جانب‌های منفعت‌دار حوزه را از سطح‌ها و بخش‌های گوناگون به هم جلب نمایند و نقش آنها در تشکل اعتماد و شفافیت همچون شرط حتمی برای ایجاد مکانیزم‌های هماهنگ شده اداره‌کنی مهم است. این مکالمه اینتراکتیوی بر بحث‌ها و پیام‌های کلیدی از مکالمه چهارم اینتراکتیوی کنفرانس آبی سازمان ملل متحد در سال 2023 اساس می‌یابد. قابل به ذکر خاص است که تدبیر مذکور با همرئیسی
шайх Тидиан Дие, вазири об ва санитарияи ҷумҳурии Сенегал ва Саймон Збинден, сардори шӯъбаи об, агентии Швейтсария оид ба ҳамкории рушд, департаменти федералии корҳои хориҷии ҳамкории Швейтсария баргузор шуда. Панелистон вазири захираҳои об ва игратсияи Миср, вазири энергетика ва захираҳои оби ҷумҳурии Тоҷикистон, мушовири президенти Қазоқистон, намояндаи махсуси президент оид ба ҳамкории байналмилалӣ оид ба ҳифзи муҳити зист, раиси кумитаи иҷроияи фонди байналмилалии наҷоти арал, менеҷери барнома ва ҳамоҳангсози шабака, маркази минтақавии экологии Осиёи марказӣ ва дигар шахсони расмӣ ба ҳисоб мерафтанд. дар муколамаи интерактивии об барои иқлим, устуворӣ ва муҳити зист аз сарчашма то баҳр, биёгуногунӣ, иқлим, устуворӣ ва коҳиши хатари офатҳои табиӣ ки дар ҳошияи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба татбиқи 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 нимаи аввали рӯз баргузор гардид, коршиносону намояндагони ниҳодҳои байналмилалӣ ва ҳолдонҳои соҳа бо баррасии масъалаҳои мубрам дар соҳаи обу иқлим ки яке аз мушкилоти аввалиндараҷа дар ҷаҳон маҳсуб меёбад, фикру андешаҳои худро баён доштанд. Иброз гардид ки асоси ин тадбирро баҳсҳо ва паёмҳои калидӣ ки аз муколамаи интерактивӣ дар давоми конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2023 ба вуҷуд омаданд ташкил медиҳад. ҳозирин доир ба ҳифз ва захираҳои обии ҷаҳон, мушкилот ва нишондодҳои он ибрози сухан намуда, нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ҳалли масоили вобаста ба об неку муассир арзёбӣ намуданд. таъкид гардид ки имрӯзҳо бештар аз 2 миллион нафар аҳолии сайёра аз дастрасӣ ба оби бехатар танқисӣ доранд ки ҳалли ин масъала бетарафиро намепазирад. ҳамчунин бо назардошти проблемаҳои оби ошомиданӣ ҳамасола фавти садҳо ҳазор нафар, хусусан кӯдакон дар ҷаҳон ба қайд гирифта мешавад ки ин боиси нигаронӣ аст. аз ин рӯ аз тамоми ҷомеаи башарӣ даъват ба амал оварда шуд ки нисбати истифодаи обу самаранокии он, ҳифзи пиряхҳо ва устувории муҳити зист масъулияти бештар ҳис намуда барои рафъи ин мушкилот дар ҷомеа саҳми муносиб гузоранд. қобил ба зикри хос аст ки ҳамчунин дар доираи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 нимаи дуюми рӯз чорабиниҳои канории об бо иштироки доираи васеи коршиносони сатҳи минтақавию ҷаҳонӣ баргузор шуд. чорабиниҳои канорӣ имконияти хуб барои ҷонибҳои манфиатдор ҷиҳати дар доираи хурд муҳокима намудани масъалаҳои рӯзмарра ба шумор меравад ки ширкаткунандагони конфронс мубодилаи таҷриба ва ғоя намуда роҳҳои нави ҳамкориро пайдо менамоянд. мавзӯи чорабиниҳои канорӣ ба мавзӯи умумии муколамаҳои интерактивии конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2023 мувофиқат намуда дар сатҳи зарурӣ ва бо баррасии масоилҳои рӯзмарра вобаста ба обу иқлим баргузор гардид. тадбирҳо дар доираи конфронси сеюми байналмилалӣ вобаста ба об зери пайгирӣ ва таваҷҷӯҳи ҳарлаҳзаинаи намояндагони васоити ахбори оммаи дохилу хориҷи кишвар қарор дорад. дар доираи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 душанбе форумҳо, фестивалҳо ва намоишгоҳҳо гузаронида шуданд ки дар онҳо захира ва иқтидори обии Тоҷикистон муаррифӣ шуданд. форумҳо қабл аз ифтитоҳи конфронс баргузор шуда дар онҳо парламентарҳо, бахши хусусӣ, аҳли илм, занон, ҷавонон ва дигар гурӯҳҳои асосӣ тибқи ҳадафҳои конфронс иштирок карданд. ҳадафи форумҳо эҷоди платформаи иловагӣ барои муҳокимаи васеътари масъалаҳои марбут ба об дар байни қишрҳои муайяни ҷонибҳои манфиатдор ё дар минтақаҳои алоҳида мебошад. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба гузоришҳои ҳамкорони мо аз рафти ҳамин форумҳо. форум бо мақсади татбиқи ташаббусҳои ҷаҳонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақши фаъол доштан дар ҳалли мушкилоти вобаста ба об дар сатҳи парлумонҳои ҷаҳонӣ аввал хусус минтақаи Осиё ва Уқёнуси Ором аз ҷониби Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳошияи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 амалӣ
بین‌المللی گردید. در آن وکیلان مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، نمایندگان والامقام دولت‌های اعضای فروم پارلمان‌های آسیا اوید به نفوس اهالی و رشد، اساسیاسیون اهالی و رشد آسیا و خزینه نفوس سازمان ملل متحد، نمایندگان حکومت جمهوری تاجیکستان، وزارت و اداره‌ها، کورپوس دیپلماتی مقیم دوشنبه، تشکیلات بین‌المللی جوانان تشبسکار، مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی و نمایندگان وسایط اخباری عامه اشتراک کردند. ضمن برگزاری فروم مسائل توانمندسازی زنان، جوانان، برابری گندری، استواری دموگرافی، کمبزاعتی، نارسایی آب و تغییریابی اقلیم، اینچنین راه‌های حل تطبیق اقتدار پوره زنان توسط سیاست اولیوی و تبادل تجربه برای بلند برداشتن آگاهی و سهمگذاری عاید به رشد استوار مطرح می شود. زنان فعال، کارشناسان سطح بین المللی، نمایندگان مکالمه زنان آسیای مرکزی در مجموع زیاده از 250 نفر در شهر دوشنبه سر میز مذاکره نشسته و مهمترین مسئله ها را اوید به مسئله زنان و آب بررسی نمودند. این تدبیر سطح بلند در پایتخت تاجیکستان که این شب و روزها باز هم مکان اساسی بررسی مسئله های آب و اقلیم تبدیل یافته است، از 27 دولت دنیا هلدان های ساحه را جمع آورده است. معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان دلربا منصوری ضمن افتتاح همایش مذکور از شمول تدبیرها در دایره کنفرانسی سوم بین المللی سطح بلند اوید به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 معنی داد کرد و ابراز داشت که به این وسیله پلتفرم بین المللی برای بررسی نقش مهم زنان در اداره‌کنی ذخیره‌های آبی و تامین برابری گندری تأسیس خواهد یافت. در حاشیه فرم مذکور اشتراکچیان با مسئله تطبیق مکانیزم‌های اینوواسیونی در سمت قبول روش همگرایی شده سیستماوی که هم دورنمای گندری و هم محیط تغییرآونده اداره‌کنی ذخیره‌های آب را با اشتراک زنان به نظر گرفته است توجه ظاهر کردند. تاکید گردید که با نظر داشت واقعیت گندری و علاقه‌مندی آن بر رشد منبع استوار، نقش زنان باید در مکالمه‌های مربوط به آب هرچی بیشتر بلند برداشته شود. قید گردید که ذخیره‌های آبی در سراسر جهان منبع اساسی و اساسی زندگی شایسته می باشد. پرابلم آب برای تمام جامعه جهانی گلوبالی می باشد. حل مشکلات آب امکان می دهد که مسائل سیاسی، اقتصادی و دیگر مشکلات وابسته به آن، تامین دسترسی اهالی به آب و رشد استوار حل کرده شود. تشبس‌های گلوبالی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ساحه آب، سال بین المللی آب تازه 2003، 10 ساله بین المللی عملیات آب برای حیات 2005-2015، سال 10 ساله بین المللی همکاری در ساحه آب 2013 و 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار 2018-2028 در حل مشکلات جهانی آب اهمیت بزرگ دارند. تاکید داشتند هلدان‌های ساحه و اندیشه معروضاتیان در عمل تطبیق کردن این هدف‌های سازنده حکومت جمهوری تاجیکستان و این چهار بینیا بهر آبادانی و باز هم بهتر نمودن دسترسی زنان به آب نه تنها در جمهوری تاجیکستان بلکه در منطقه نیز مساعدت نموده است. به نظر برآمد کنندگان محض تأسیس چنین میدان‌های مناسب برای مکالمه و گفت و شنید موافق مقصد بوده و این وسیله همکاری‌های دو جانبه و بسیار جانبه میان اشتراکچیان فروم براه مانده می شود. همچنین اشتراکچیان به سطح تشکیلی تدبیر مذکور و نقش تاجیکستان در پیشبرد مسائل وابسته به آب و اقلیم در سطح جهانی بهای بلند داده، دیپلماسی تاجیک را در سمت آب نمونه عالی غمخوری و توجه به مسائل ماهیت بشریت داشته معنی داد کردند. با هدف تشویق دولت‌های آسیای مرکزی برای متحد کردن این تلاش‌ها در سمت نویل گردیدن به استواری آب و اقلیم، گسترش همکاری‌های منطقوی و تبادل معلومات عاید به آب، محیط زیست و کاهش خطر آفت‌های طبیعی و دیگر موضوعات مربوط به آب در شهر دوشنبه فروم آسیای مرکزی در دایره کنفرانس سوم بین المللی سطح بلند عاید به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 برگزار گردید. ذکر شد که این همایش سطح بلند در سمت نویل گردیدن به استواری آب و اقلیم برای تامین ثبات منطقه و تحکیم همکاری در منطقه توسط بهبود مکالمه منطقوی بین جانب‌های منفعت‌دار و تصمیم گیرندگان عاید به اداره‌کنی ذخیره‌های آب و اقلیم و کاهش خطر آفت‌ها در آسیای مرکزی، پیشبرد سیاست آگاهانه درباره خطرها، نقشه‌های مطابق سازی ملی و چاره‌های کاهش دادن خطر آفت‌های طبیعی و گسترش همکاری منطقوی و تبادل معلومات عاید به آب، محیط زیست و کاهش خطر آفت‌های طبیعی نقش نهایت مهم دارد. قید گردید که تغییریابی اقلیم سال تا سال جامعه جهان را به مشکلات سنگین روبرو کرده ایستاده است، خاصه تا به سطح گلوبالی رسیدن مسئله نارسایی آب آشامیدنی که میل به اوجگیری دارد. پیامدهای دیگرشوی اقلیم را کشور ما هم که منبع اساسی تشکلیابی آب در آسیای مرکزی است خوب احساس کرده و روند آن تاجیکستان را نیز به تشویش آورده است. اما تاجیکستان به خاطر رسیدگی به این مشکلات نتوانست که در کنار باشد و مهمترین تشبس‌های سطح جهانی را در بخش حفظ
обу дастрасӣ ба он дар сатҳи ҷаҳонӣ пиёда кард, таъкид доштанд баромадкунандагон. ҳангоми таҳлилу баррасии масъалаи ҳифзи обу дастрасии васеъ пайдо намуданд ба онро коршиносони дохиливу хориҷӣ ба ҳамоҳангии кишварҳои дунё рабт доданд. гуфта шуд ки таҷрибаҳои ҷаҳонӣ собит намуданд ки дар ҷараёни ҳалли проблемаҳои мавҷудаи экологӣ ба мақсади устувории экологӣ танҳо як кишвари алоҳида ноил шуда наметавонад. дар ҳамин ҳол барои ҷиловгирӣ аз мушкилоти экологӣ зарурат ба миён омадааст ки якҷоя бо тамоми кишварҳои ҷаҳон tashabbusҳо анҷом дода шавад. дар ҳошияи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 форуми илм ва технология бо иштироки беш аз 110 нафар меҳмонони дохилу хориҷ, коршиносон ва дигар намояндагони расмиву созмонҳои бонуфузи минтақавиву байналмилалӣ баргузор гардид, ки дар он масоили обу иқлим мавриди муҳокима ва баррасӣ қарор гирифт. нотиқон доир ба tashabbusҳои ҷаҳонии ҷануби Тоҷикистон вобаста ба об ибрози андеша намуда, дар ин замина нақши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро неку муассир арзёбӣ намуданд. форуми илм ва технология барои намояндагони муассисаҳои илмии пешрафтаи байналмилалӣ, минтақавӣ ва миллӣ бо мақсади таҳкими робитаҳо ва табодули иттилоотии илмӣ гузаронида мешавад. ҳадафи форум муттаҳид кардани академикҳо, муҳаққиқон ва олимони саросари ҷаҳон барои табодули иттилоот, таҷрибаи пешқадам ва натиҷаҳои таҳқиқот барои ҳалли мушкилоти марбут ба об дар Осиёи марказӣ арзёбӣ шуд. тазаккур дода шуд ки конфронси сеюми байналмилалии оби душанбе имкони хубест барои муаррифии Тоҷикистон, дастоварду имкониятҳои он барои сармоягузорӣ ва тақвияти ҳамкориҳо дар самти кам кардани хавфи офатҳои табиӣ ва тағйирёбии иқлим. дар ҳошияи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ҳамчунин шаҳри душанбе мизбони форуми ҷавонон ва кӯдакон бахшида ба масъалаҳои об ва иқлим буд. ин тадбир беш аз 150 нафар коршиносони масоили обу иқлим аз дохилу хориҷи кишварро ба ҳам овард. ёдовар бояд шуд ки ин сеюмин форуми ҷавонон ва кӯдакон бахшида ба масъалаҳои об ва иқлим аст ки аз ҷониби юнисеф дар Тоҷикистон ташкил карда мешавад. қабл аз ин чунин форум дар соли 2022 баргузор гардид. дар тадбири имрӯза роҳбарияти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати энергетика ва захираҳои об, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи ҳифзи муҳити зист, намояндагони ҷавонони кишварҳои гуногун ва меҳмонони баландмақом аз шоҳигарии Нидерланд, Иттиҳоди Аврупо, Департаменти федералии корҳои хориҷии Швейтсария, Агентии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои рушди байналмилалӣ, ЮНИСЕФ ва дигар коршиносону шахсони расмӣ иштирок намуданд. дар форум масоили пешрафт дар татбиқи нақша ва рӯзномаи глобалии рушди ҷавонон, муайян кардани монеаҳо, чолишҳо, имкониятҳо ва роҳҳои асосии ҳал дар самти ҷалб кардани ҷавонон ба tashabbusҳои марбут ба об ва иқлим, рӯнамоии аввалин нақшаи ҷавонон барои об ва иқлим ки аз ҷониби шабакаи ҷавонони Тоҷикистон барои об ва иқлим таҳия шудааст, мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. қобил ба зикри хос аст ки ҳадафи шабакаи ҷавонони Тоҷикистон барои об ва иқлим баланд бардоштани зарфияти ҷавонон дар ҳалли чолишҳои марбут ба иқлим, тарғибу ташвиқи тадбирҳо дар робита ба об ва иқлим таҳти роҳбарии ҷавонон, инчунин татбиқ ва мониторинги нақшаи амали ҷавонони Тоҷикистон барои об ва иқлим мебошанд. зимни баромад раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Зулфиқор Гулаҳмадзода нақш ва саҳми ҷавононро дар ин ҷода неку муассир арзёбӣ намуд. роҷеъ ба аҳамияти об ва захираҳои он, tashabbusҳои беназири сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти ҳифзи обу пиряхҳо таъкид гардид ки Тоҷикистон агарчи дар самти захираҳои об кишвари пешоҳанг аст, аммо зиёд дучори хатару таҳдидҳои обшавии пиряхҳо, фаромадани селу ярш ва тарма мебошад. ҳифзи пиряхҳо, самаранок истифодабарии об ва ҳалли мушкилиҳои вобаста ба обу иқлим аз масъалаҳои муҳими ҷаҳонист ки бетарафиро намепазирад. Тоҷикистон ҳамчун кишвари дорои захираи бойи об ва пешоҳангу tashabbuskor дар сатҳи ҷаҳонӣ вобаста ба ин дар ин раванд корҳои заруриро рӯйдаст гирифта, дар ин замина ба нишондодҳои чашмрас низ ноил гардидааст. аз он ки аксари кишварҳои ҷаҳон аз норасоии оби ошомиданӣ танқисӣ доранд, мо ҷомеаи ҷаҳониро водор месозад ки дар ин амал масъулияти баланд ҳис намуда, саҳми худро дар ҳалли масоили глобалӣ гузорем. ҳамчунин зимни маърузаҳо, хориҷиён tashabbuси ҷаҳонии Тоҷикистонро доир ба обу пешгирии обшавии пиряхҳо қобили дастгирӣ хонда таъкид намуданд ки гӯш додан ба садои ҷавонон ва додани мақоми марказӣ ба онҳо дар равандҳои марбут ба обу иқлим барои ба даст овардани устуворӣ дар саросари ҷаҳон аз ҷумла Тоҷикистон муҳим аст.
бо дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хоса ҷавонон метавонанд боиси дигаргуниҳои мусбит дар маҳал, кишвар ва ҷаҳон гарданд ва барои талошҳо дар самти рушд ва расидан ба шашум ҳадафи рушди устувор саҳми муносиби худро гузоранд, таъкид шуд дар ҳамоиш. форуми обии африқо ки дар сатҳи баланд дар китобхонаи миллии тоҷикистон бо иштироки коршиносони соҳа баргузор гардид, масъалаҳои муҳими обӣ дар минтақа баррасӣ ва муҳокима карда шуд. ташкилкунандагон комиссияи иттиҳоди африқо, шӯрои вазирони захираи оби африқо, ҷумҳурии мисри араб ва ҷумҳурии сенегал буданд. ҳадафи форуми оби африқо баррасии пешрафт дар татбиқи мавқеи умумии африқо ва паёмҳои калидии он дар конфронси обии созмони милали муттаҳид дар соли 2023 мебошад. форум ба ҷонибҳои манфиатдор имкон медиҳад ки корҳои нотамомро муайян ва мавзӯъҳои навро дар бахши об ва беҳдошт дар африқо таҳия намоянд. муҳокимаҳо дар форум инчунин барои таҳияи санади консептуалии оби африқо барои пас аз соли 2025 ки ба эҳтиёҷоти воқеии африқо ҷавобгӯ мебошад мусоидат хоҳанд кард. ҳадафи ниҳоии форум ин ҳамгирӯии унсурҳои 10-солаи амал оид ба об ба рӯзномаи баъди соли 2025 барои татбиқи ҳамоҳангшуда ва идоракунии самараноки захираҳо дониста шуд. 10 июн дар боғи фарҳангию фароғатии ҷавонон нахустин маротиба фестивали об ва пиряхҳо, ҷашни обу пиряхҳо ҳамчун асоси зиндагӣ, некуаҳволӣ, шукуфоӣ ва рушди устувор баргузор гардид. Фестивал аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ташкил гардид. Мақсад аз баргузории фестивали об ва пиряхҳо баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷомеа дар бораи арзиши об ҳамчун манбаи ҳаётан муҳим ва пиряхҳо ҳамчун манбаи асосии оби тозаи ошомиданӣ, инчунин зарурати нигоҳбин ва ҳифзи онҳо барои наслҳои оянда мебошад. дар боғи фарҳангию фароғатии кӯли ҷавонон нахустин маротиба фестивали обу пиряхҳо, ҷашни обу пиряхҳо ҳамчун асоси зиндагӣ, некуаҳволӣ, шукуфоӣ ва рушди устувор баргузор гардид. дар ин ҳамоиши сатҳи баланд ширкаткунандагони конфронс иштирок варзида бо дастовардҳои сокинони ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон ошноӣ пайдо карданд. фестивал аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ташкил гардид. тавре таъкид шуд мақсад аз баргузории фестивали обу пиряхҳо баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷомеа дар бораи арзиши об ҳамчун манбаи ҳаётан муҳим ва пиряхҳо ҳамчун манбаи асосии оби тозаи ошомиданӣ, инчунин зарурати нигоҳубин ва ҳифзи онҳо барои наслҳои оянда мебошад. фестивал дар баробари паёмҳои мусбат, мушкилоту монеаҳои мавҷуда дар ин самт ва зарурати ҷалби кӯшишҳоро барои рафъи онҳо нишон медиҳад. фестивали обу пиряхҳо аз чанд ҷуз иборат буд. барномаи фестивал намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва эҷодиёти мардумӣ, намоишгоҳҳои таомҳои миллии тоҷикӣ, намоишгоҳи навъҳои гуногуни оби нӯшокӣ, барномаи консертӣ бо иштироки устодони ҳунари мамлакат, намоиши мӯди либоси миллии тоҷикӣ ва ғайраро дар бар мегирифт. фестивали обу пиряхҳо ҳамчунин барои нишон додани сиёсат ва таҷрибаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун давлати пешсаф дар пешбурди масъалаҳои об дар рӯзномаи ҷаҳонӣ ва ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ ба қадномаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба эълони соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо ки барои инсоният дар ҳалли масъалаҳои марбут ба тағйирёбии иқлим, ҳифзи пиряхҳо ва рафъи камбудии об дар сайёра муҳим ва саривақтӣ буда яке аз муҳимтарин дастовардҳои мамлакати мо дар арсаи байналмилалӣ ба шумор меравад, равона гардидааст, гуфта шуд дар фестивал. фестивал ба меҳмонон ва иштирокчиёни конфронс имкони хуб фароҳам овард ки бо аксу ангураҳои муаррификунандаи Тоҷикистон ҳамчун кишвари пешоҳанги ҷаҳонӣ дар масоили обу пиряхҳо ва иқлим, имконияти гидроэнергетикӣ ва истеҳсоли энергияи сабз, таърих, фарҳанг, санъат ва анъанаҳои мардуми тоҷик шинос шаванд ва ҳамзамон шоми гуворо ва ҷолиб дошта бошанд.
در شهر دوشنبه در حوشه‌ی کنفرانس سیوم بین‌المللی سطح بلند اوید به 10 ساله بین‌المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 نمایشگاه صنعتی تاجیکستان برگزار گردید. هدف از تشکیل این نمایشگاه به مهمانان همایش سطح بلند معرفی نمودن امکانات، اقتدار و دستاوردهای صنعت ملی در تمام سمت‌ها ارزیابی شد. گزارش در این باره. меҳмонон иштирокчиёни конфронси сеюми байналмилалии оид ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 аз намоишгоҳи молу маҳсулоти корхонаҳои саноатии тоҷикистон дар маркази экспои шаҳри душанбе боздид намуданд. дар намоишгоҳи экспои душанбе молу хизматрасонӣ аз бахшҳои мухталифи саноат, кишоварзӣ, сайёҳӣ ва дигар бахшҳои иқтисоди тоҷикистон ба намоиш гузошта шудаанд. меҳмонон имкон пайдо намуданд ки дар намоишгоҳ бо навтарин дастовардҳои корхонаҳои истеҳсолии тоҷикистон шинос шаванд. дар толори намоишгоҳи саноатии тоҷикистон ки 2310 метри мураббаъро ташкил медиҳад, беш аз 100 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва бо даъвати вазорати саноат ва технологияҳои нав иштирок намуданд номгӯи зиёди маҳсулоти хушсифати ватаниро муаррифӣ карданд. аз ҷумла дар ин толор намояндагони ширкатҳои насоҷӣ, саноати сабук, саноати мошинсозӣ, саноати кӯҳӣ, канданиҳои фоиданок, энергетика, технологияи иттилоотӣ, кишоварзӣ ва ғайра маҳсулоти хешро муаррифӣ намуданд. бештар аз ҳама диққати меҳмонони хориҷиро маҳсулоти ширкатҳои насоҷӣ ба худ ҷалб намуданд. зеро дар намоишгоҳ намунаҳои гуногуни матоъҳои хушсифати атласу адрас бо дастгоҳҳои истеҳсолшаванда пешниҳод гардида буд ки таваҷҷӯҳи меҳмононро ба худ ҷалб намуд. металлҳои ранга, ашёи хоми алюминӣ ва маҳсулоти аз он тайёршаванда, таҷҳизоти ҳарбии мудофиавӣ, технологияҳои инноватсионӣ, таҷҳизоти барқӣ, масолиҳи сохтмонӣ, хоса қубурҳои шишапластикӣ, кошину қандил, сангҳои ороишӣ, инчунин маводи доруворӣ аз ҷумлаи маҳсулоте мебошанд ки дар намоишгоҳ ба мараз гузошта шуда, ҳар кадом дорои сифати баланду дар бозори байналмилалӣ рақобатпазир аст. дар қисми дигари толор бо истифода аз оби табиӣ бахшида ба 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 шаршара сохта шудааст. шаршара ҳаракати мавзун дорад ва бо навиштаҷоти ҷолиб оро ёфта ба як манзараи диққатҷалбкунанда табдил ёфтааст. ин манзара ки манбаъҳои зиёди об ва фаровонии онро дар тоҷикистон таҷассум мекунад, писанди меҳмонон гардид. дар толори маҳсулоти саноати хӯрокворӣ аз растаҳои пур аз анвои дар тоҷикистон истеҳсолшаванда, ширкатҳои истеҳсолкунандаи маҳсулоти хӯроквории ҷумҳурии тоҷикистон, гӯшт ва маҳсулоти гӯштӣ, маҳсулоти ширӣ ва яхмос, меваҳои хушки ба таври замонавӣ ва мутобиқ ба стандарти байналмилалӣ бандубаст шуда, консерва ва афшураи меваю сабзавот, равғани растанӣ, орд ва маҳсулоти аз он тайёршаванда, маҳсулоти макаронӣ, обҳои ташнашикан, машрубот, маҳсулоти қаннодӣ, чой бо иловаи хушкмеваҳои ватанӣ ва ғайраро ба намоиш гузоштанд. толори мазкур 1700 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар ин ҷо 20 коргоҳу корхонаи истеҳсолии тоҷикистон дар растаҳои алоҳида бо тарзу усули хос маҳсулоти хешро муаррифӣ карданд. воситаҳои нақлиёти мусофиркаш ва боркашонӣ, ҳарбии муҳофизатӣ, инчунин техникаҳои кишоварзии тоҷикистон дар майдони кушоди намоишгоҳ пешниҳоди меҳмонон гардид. махсусан диққати меҳмононро нақлиёти мусофиркашонӣ ба худ ҷалб намуд ва онҳо аз дохили ин нақлиёт дидан намуданд. маврид ба таъкид аст ки намоишгоҳи саноатии тоҷикистон дар маркази намоишгоҳи шаҳри душанбе то 13 июн идома меёбад. сокинон ва меҳмонони пойтахт имкон доранд аз ин намоишгоҳ озодона дидан карда аз маҳсулоти корхонаҳои истеҳсолии кишвар шиносоӣ пайдо намоянд. در دویره کنفرانس سیوم بین‌المللی سطح بلند اوید به 10 ساله بین‌المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 برای مهمانان و اشتراکچیان آن 7 خط سیر سیاحی تشکیل گردید. در دویره این چاره‌بینی مهمانان از روی خط سیرهای سیاحت در شهر دوشنبه، سفر به آسایشگاه شاهنبری و تماشای قلعه حصار، سیاحت به شهر نورک، شناسایی با سربند نیروگاه برقی آبی نورک، سیاحت به شهر راغون، شناسایی با نیروگاه برقی آبی راغون، سیاحت به دره زیبا منظره رومید، سیر و گشت در دره ورزاب و قطقد بالاآب دریای سیام و سیاحت به مجمع لیژرانی سفید دره با یکچند موضع زیبای خاطرمانی مملکت شناس شدند. همکسبان ما در همین باره گزارش می‌دهند.
Санаи 13 июн ҳайати меҳмонон иштирокчиёни сеюмии конференсияи сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ба минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон сафар карданд. Аз ҷумла гурӯҳи дигари меҳмонон бо ҳаракат ба сӯи маркази пойтахт аз муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ дидан карданд. Муҷассамаи Исмоили Сомонӣ бо баландии 12 метр аз филзоти биринҷӣ ва арки бузург ки бо 7 қабати сталактитҳо мустаҳкам гардидааст сохта шудааст. Дар болои арк дар зери нурҳои дурахшони офтоб тоҷ ҳамчун рамзи давлатдории тоҷикон дар пояи курашакл медурахшад. Диаметри тоҷ 4,5 метр мебошад. дар идома меҳмонону сайёҳон ва иштирокчиёни конференси об аз майдони Истиқлол боздид намуданд. дар ошёнаи аввали рамзи Истиқлол меҳмонон бо шароиту имкониятҳои хизматрасонии маҷмӯа аз ҷумла намоишгоҳҳои ҳунарҳои мардумӣ намунаи дастовардҳои ҳунармандону эҷодкорони шаҳри Душанбе шинос шуданд. давре ки иттилоъ дода шуд ошёнаи якуми иншооти мазкур аз 7 толори кушоду барҳавои намоишгоҳ иборат мебошад. дар ошёнаи дуюми маҷмӯаи Истиқлол осорхонаи тарихии шаҳри Душанбе ташкил карда шудааст. осорхонаи шаҳри Душанбе аз галерея ва тахти тоҷикон иборат буда 15 ҳуҷраи корӣ дорад. осорхона марҳилаҳои гуногуни тарихиро дар бар гирифта дар он асосан бозёфтҳое ки зимни гузарондани кофтуковҳои археологӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе дарёфт гардиданд ҷамъоварӣ шудааст. аз ҷумла дар осорхонаи шаҳри Душанбе табараҳои сангӣ ки аз маҳаллаи Лучоб ва соҳили дарёи Душанбе дарёфт гардида мутааллиқ ба асри санг мебошанд ҷой дода шуданд. мавҷудияти чунин ёдгориҳо гувоҳи он аст ки Душанбе дорои тарихи қадима буда дар ҳудуди он аз давраҳои қадим ҳунару ҳунармандӣ фарҳангу оинҳои гуногун рушд карда буд. ҷобаҷогузории нигораҳо мувофиқ ба хронологияи тарихӣ амалӣ шудааст. дар осорхона меҳмонон ҳамчунин бо тахти рамзии шоҳ Исмоили Сомонӣ ки бо назардошти арзишҳои тарихӣ сохта шудааст шинос шуданд. ин тахт пурра бо усули миллӣ ороиш ва кандакорӣ шудааст. баъди боздид аз осорхона ҳайати меҳмонон иштирокчиёни конференсияи сатҳи баланд оид ба об дар майдончаи тамошои намои пойтахт зебогиҳои шаҳрро мушоҳида карданд. бояд гуфт ки яке аз ҷойҳои ҷолиби маҷмӯаи рамзии Истиқлол майдони тамошои он мебошад. он дар ошонаи 14 дар сатҳи 94 метр ҷойгир аст. майдони тамошо доирашакл буда дорои 4 дурбини калон ҳаҷм мебошад. масоҳати умумии майдони Истиқлол 30 гектар буда 2,7 гектарашро макони баргузории чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ ташкил медиҳад. дар идомаи сайёҳат аз минтақаҳои сайёҳию тарихӣ ва фарҳангӣ меҳмонон ба осорхонаи миллии Тоҷикистон ташриф оварда бо тарих ва фарҳанги халқи тоҷик аз наздик ошноӣ пайдо карданд. кормандони осорхона меҳмононро ба сайри тамошои осорхона даъват намуданд. меҳмонон тавассути толорҳои намоиши осорхона бо давраҳои гуногуни тарихи халқи тоҷик, асри санг, фарҳанги зарудуштӣ, ҳахоманишиҳо, хазинаи амударё, кушониён, сосониён, панҷакенти қадим, фарҳанги исломӣ, сомониён ва толори тӯҳфаҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ошноӣ пайдо намуданд. дар сайри осорхонавӣ диққати меҳмононро бештар ёдгориҳои Меҳроби Искодар ва санги катибадори Мирзо Бобур ҷалб намуд. бояд зикр намуд ки таваҷҷӯҳи намояндагон ва ташкилотҳои байналмилалӣ нисбат ба тарихи ва фарҳанги халқи тоҷик зиёд буда тавассути толорҳои намоишии осорхонаи миллии Тоҷикистон бо тарихи бою фарҳанги пурғановати халқи тоҷик аз наздик ошно гардиданд. муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон 22 толор намоишӣ дошта дар онҳо беҳтарин шокориҳои ниёгон ки муаррифи тариху тамаддуни халқи тоҷик мебошад ба маърази тамошо гузошта шуданд. ҳамзамон дар осорхона барои ҳифзи осори антиқи 5 махзани нигоҳдории ёдгориҳои тарихӣ ва 12 озмоишгоҳ мавҷуд аст. қаторкӯҳи ҳисор манбаи ташаккули 6 дарё буда дар ин масир дарёҳои хонақо, сароб, сарда, ширкен, майхура ва варзо ба ҳам омада дар ризишгоҳи қисмати ғарбии шаҳри Душанбе дарёи Кофарниҳонро ташкил медиҳанд. дар болооби дарёи Майхура бошад пиряхҳо якарча, кашолаях ва дар хонақҳои кӯҳӣ бошад силсилаи пиряхҳо бо аломатгузории рақамӣ ҷойгир мебошанд ки манбаи муҳими ғизогирии дарёҳои мазкур буда масоҳати ҳавза беш аз 2000 километри мураббаъро ташкил медиҳад. албатта тамошо ва мушоҳидаи ин мавзеъҳо барои дилхоҳ кас хусан меҳмонон аз кишварҳои дуру наздик хушоянд хоҳад буд. дар соати муқаррар гардида аз майдони назди театри опера ва балети пойтахт аз рӯи 6 сайрхат сафари иштирокчиёни конференсияи сеюми байналмилалии сатҳи баланд оғоз ёфт. дар сайрхати мавзеъҳои бӯстонии шаҳри ҳисор ки ба қисмати шимолии шаҳри Душанбе сайёҳат оғоз ёфт, тамошои гулгашту хиёбонҳо ва талу теппаҳои сабзпӯш таассуроти хуш мебахшид. роҳҳои тахту ҳамвор, насими гулу боғоти доманакӯҳо басо роҳатбахш буданду дар километри даҳуми шоҳроҳи Душанбеи Турсунзода корвони нақлиёти мусофирбар ба тарафи чап ҳаракат намуд ки яқину дарҳол шамими гулу гиёҳ ва тамошои он хушлаззате дошт.
осоишгоҳи шоҳанбарӣ аз рӯи хусусияти молиҷавӣ ва шароити қабулу пазироӣ дар мамлакат ва берун аз он шӯҳрати хоса дошта. пазироии ҳайати меҳмонон аз ҷониби кормандонаш басо самимӣ буд. духтурони осоишгоҳ ба меҳмонон оид ба усулҳои муолиҷа ки дар асоси оби шифобахши он сурат мегирад басо писанд омада, ба онҳо гӯшаҳои гиёҳпизишкӣ писанд омад. осоишгоҳи шоҳанбарӣ дар водии ҳисор 25 километри дар самту шимоли ғарбӣ аз шаҳри душанбе дар баландии 1150 метр аз сатҳи баҳр дар мавзеи хушманзари қаторкӯҳи ҳисор ҷой гирифтааст. оби мадании осоишгоҳи шоҳанбарӣ бо таркиби физикӣ кимиёвӣ бо хусусиятҳои шифобахшии худ дар радифи обҳои мадании машҳури эссентукӣ барҷом истода аз лиҳози хусусияти молиҷавӣ назир надорад. таркиби ин оби шифоӣ намак, сулфат, хлорид, гидрокарбонат натрий дошта ҳарораташ 33-36 дараҷа гарм мебошад ки барои табобати бемориҳои узвҳои ҳозима, ҳаракат ва такягоҳ, асаб, амрози занона, диабети қанд дараҷаи 1 ва 2, ҷоғар, пӯст давои беҳтарин ба ҳисоб меравад. ба меҳмонон аз кишварҳои дуру наздик духтурони осоишгоҳ иттилоъ доданд ки ҳамасола ба ин макон садҳо нафар аз мамлакатҳои хориҷ барои муолиҷаву истироҳат омада. истифодаи васеъи оби маъдании шоҳанбарӣ аз чашмаи якум ки маъданокияш 2-3.5 грамм-литр мебошад, ҳангоми муолиҷаи беморони берун аз шароити шифохона ниҳоят мувофиқ аст. осоишгоҳи шоҳанбарӣ чанд сол муқаддам аз рӯи лоиҳаи муосир навсозӣ гардида дар ин ҷо чандин иншооти замонавӣ бунёд карда шудааст ки тарҳаш ба намои кӯҳистон мувофиқ омада барои муолиҷагирандагон басо мувофиқ мебошад. махсусан маркази ташхису муолиҷа, меҳмонхона ва утоқҳои табобатӣ бо усулҳои масҳҳои обӣ, равонпизишкӣ ва терапевтик ки дастгоҳу таҷҳизоти сохти олмонӣ мебошад барои барқарорсозии саломатии муолиҷакунандагон аҳамияти муҳимро доро мебошад. ҳамзамон фурсати муносибе буд ки бардошти меҳмононро аз баргузории конфронсии сеюми байналмилалии сатҳи баланд пешниҳод намоем. дар идома роҳ ба мавзеъҳои таърихӣ боз ҳам дилнишину гуворо буд. намои қалъаи ҳисор аз дур ҳам ба чашм намудор буду садои карнаю сурнай дар девораҳои ин шаҳраки бостонӣ акси садои худро дошту то дуриҳо паҳн мегардид. барои меҳмонон махсусан аз қораи африқо ва амрико дар бораи таърихи ин шаҳри бостонӣ то давраи асри ҳашт ва баъди он маълумот дода шудааст. сайругашт дар растаҳояш басо хуш гузашт. меҳмонон иштирокчиёни конфронсии сеюми байналмилалии сатҳи баланд баъд аз тамошо ба манзараҳои зебои табиати мамлакати мо экосистемаи нодири он баҳои баланд доданд ва иброз медоштанд ки тоҷикистонро табиат ва ҳам мардумаш сурату сирати зебо доранд. баргузории ҳамоиши сатҳи баланди ҷаҳонӣ дар раванди оби душанбе аз ҳама лиҳоз муҳим ва ояндасоз буду бардошти иштирокчиёнаш аз сайри минтақаҳои гуногуни мамлакат ба қавли онҳо фаромӯшношуданию дилангез ва хотирмон мебошад. сайёҳат ба гӯшаҳои зебои тоҷикистони бишосо, мавзеъҳои таърихиву фарҳангӣ, истироҳативу сайёҳӣ қисме аз барномаи конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 мебошад. иштирокчиёни ин ҳамоиши сатҳи баланд аз майдони 800-солагии Москваи шаҳри Душанбе ба 7 самт ба сайёҳат баромаданд. аз ҷумла гурӯҳе аз сайёҳон бо 2 автобуси мусофирбар ба самти дараи ромити шаҳри ваҳдат ки ҳамчун яке аз минтақаҳои сайёҳии машҳури кишвар шинохта шудааст ҳаракат карданд. дар даромадгоҳи шаҳр роҳбарият ва сокинон меҳмононро бо тантанаву шодӣ истиқбол гирифтанд. дараи ромид ки дорои манотиқи сершумори фароғатӣ, обҳои гарм, ҷангалҳои ҳифзшаванда ва дарёҳои зебоманзари кӯҳӣ мебошад. аз 45 километри шимолу шарқи Душанбе оғоз мешавад. дар доираи ин сайёҳат меҳмонон ба мавзеи олучадараи деҳоти ромид ташриф оварда аз ҳавзҳои моҳипарварӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди баҳор дидан карданд. таври масъулин ба меҳмонон иттилоъ доданд ҷамъият дорои 40 ҳавзи моҳипарварӣ буда маҳсулоти он ба хориҷи кишвар низ содирот мешавад. сипас ҳайати меҳмонон дар деҳоти ромити шаҳри ваҳдат ба самти маҷмаи сайёҳии арху ҳаракат карда дар роҳ бо табиати бою нотакрор, кӯҳҳои баланди сабзпӯш ва дарёҳои мусаффо шинос шуданд.
бояд гуфт ки наботот ва ҳайвоноти дараи ромид аз шоҳрагҳои обӣ вобастагӣ дорад. дар дарёи сардаи миёна ва сорбо дар баландии 1200 метр аз сатҳи баҳр деҳаи ромид воқеъ гардида дар рӯбарӯи он аз тарафи дарё мамнунгоҳи ромид ҷойгир аст ки соли 1959 дар майдони бештар аз 16000 гектар бо мақсади муҳофизати маҷмӯи табиии кӯҳҳои миёна ва баланди қаторкӯҳҳои ҳисор ташкил карда шудааст. иштирокчиёни ҳамоиши сатҳи баланд дар душанберо дар маҷмӯаи сайёҳии арху низ ба таври хоса истиқбол гирифтанд. бояд гуфт ки минтақаи истироҳативу сайёҳии ромити шаҳри ваҳдат бо ҷангалҳо, нишебиҳои кӯҳӣ, дарахтони сафедор, бед, хордор, тут, инчунин себи худрӯй, ноб, олуча, гелос, чормағз, ангат, зирк, дулона, биҳӣ, писта, бодом, гулоб, арча ва ҳатто дарахтони алоҳидаи биотикии шарқӣ ба монанди арчаҳои ороишӣ ва дарёиву ҷӯйҳои сероб машҳур буда тоҷикистонро ҳамчун давлати аз лиҳози иқтидори сайёҳӣ бой муаррифӣ мекунанд. сайёҳати меҳмонон дар ин гӯшаи ватани маҳбуби мо басо хотирмон сурат гирифт. хатсайри мо худро аз субҳи барвақт ба самти дараи хушманзараи сиёмаи варзоб ва маҷмӯаи лижаронию сайёҳии Сафедара ҳаракат намуд. дар ин сафар меҳмонону иштирокчиёни конференсро намояндагони кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Варзоб ва намояндагони воситаҳои ахбори омма ҳамроҳӣ намуданд. ҳангоми наздик шудан ба дараи хушманзараи сиёма меҳмонону иштирокдоронро бо самимият ва меҳмоннавозии хоси тоҷикона истиқбол гирифтанд. сипас меҳмонону иштирокдорони хатсайри мазкур аз табиати нотакрори назаррабои ин дараи хушбоду ҳаво дидан намуда таассуроти хешро бо самимият изҳор доштанд. манбаи оби мусаффо ва шаффофи сиёма аз пиряхҳо манша гирифта нӯшиданаш ба кас лаззат мебарад ва ба ҷисму тан муфид мебошад. маҳз меҳмонон воқеан ҳам аз чунин оби шаффофу нуқрагин ҳаловат бурда тоҷикистонро бо чунин табиат ва обҳои мусаффояш ҳамчун биҳишти олам пазируфтанд. тоҷикистон дорои мероси ғании таърихиву фарҳангӣ ва захираҳои табиӣ буда барои ҷалби теъдоди зиёди сайёҳони хориҷӣ ба кишвар иқтидори воқеӣ дорад. тоҷикистон сарзамини мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз ва кишвари меваҳои шаҳрбор буда аз нигоҳи иқлим, боду ҳаво, манзараҳои табиат, кӯҳҳои осмонбӯс, пиряхҳои азим, обҳои шифобахш, кӯлҳо ва чашмаҳои оби мусаффо ва урфу анъанаҳои мардумӣ дар олам нотакрор ва маконҳои беҳтарини сайру сайёҳат мебошад. пас аз дидани дараи хушбоду ҳаво ва дорои обҳои мусаффои сиёма ба тамошои маҷмӯаи лижарониву сайёҳии Сафедара сафар намуда аз зебогиҳои ин манзараи дилоро лаззат бурданд. меҳмонон ва иштирокдорони конференсро дар даромадгоҳи шаҳри Роғун сокинон бо оростани дастархон, рақсу тарона ва бо меҳмоннавозии хосаи тоҷикона истиқбол гирифтанд. дар ин сафар зиёда аз 100 нафар меҳмон аз дохил ва хориҷи мамлакат иштирок намуда онҳо бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ дар иншооти азими аср нерӯгоҳи барқи обии Роғун шинос шуданд. ба меҳмонон сараввал дидбонгоҳи рақами 1 нерӯгоҳ ки инъикосгари минтақаву мавзеи бунёди Роғун мебошад манзур гардид. сипас онҳо бо ҷараёни корҳо дар иншооти асосии нерӯгоҳ аз қабили мавзеи ядроии Сарбанд, мавзеи сарбанди асосӣ ва обанбор, майдончаи назоратии хатти канверӣ, сарбанди сангию хокии баландтарини дунё бо баландии 335 метр ва ғайра аз наздик шинос шуданд. айни ҳол дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун корҳои сохтмонӣ бо суръати баланд ҷараён дорад. маврид ба таъкид аст ки нерӯгоҳи барқи обии Роғун яке аз тарҳҳои нодири гидроэнергетикӣ дар минтақа буда бо истифодаи нерӯи барқи ин иншоот ба татбиқи ҳадафи чоруми стратегии саноатикунонии мамлакат имконияти мусоид пайдо шуда ба рушди иқтисодиёти индустриалӣ, аграрӣ ва истеҳсоли нерӯи сабз, ҳифзи экология, инчунин ба афзоиши содироти нерӯи барқ ба бозорҳои энергетикии минтақа мусоидат менамояд. ғунҷоиши 13.3 километри мукааби об дар обанбори он метавонад дар ҳалли масъалаҳои обу энергетика дар минтақа нақши муассир дошта бошад. имрӯз нерӯгоҳи барқи обии Роғун ба майдони воқеии нангу номус арсаи фидокории мардуми тоҷик ба хотири рушди ояндаи Тоҷикистон табдил гардидааст. дар
баробари дигар хатсайрҳои сайёҳӣ, сафари зиёда аз 100 нафар ҳайати меҳмонони конференсияи сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар шаҳри Норак ба таври хотирмон оғоз шуд. Масъулини шаҳри Норак меҳмононро бо садои карнаю сурнай ва дигар анъанаҳои зебои меҳмоннавозии тоҷикона пешвоз гирифтанд. дар ин сафар меҳмонон аз дохил ва хориҷи мамлакат бо ҳадафи ошноӣ бештар пайдо кардан аз захираҳои обиву гидроэнергетикии Тоҷикистон, дидан намудан аз зебогиҳои табиати нотакрор, боду ҳавои фораму мусаффо ва аз наздик дидани Сарбанд ва худи нерӯгоҳи барқии обии Норак ба ин гӯшаи зебои диёр ташриф оварданд. Ба меҳмонон аз ҷониби масъулин дар мавриди сарбанди нерӯгоҳи барқии обии Норак дар шаҳри Норак, баландии он ва дар хусуси нерӯгоҳи барқии обии Норак ба таври мукаммал маълумот дода шуд. Меҳмонон бо аксу наворгирӣ аз шароити мусоид ва аз будан дар чунин ҷои фараҳбахшу беҳамто лаззати равонӣ бурданд. пас аз дидан кардан аз Сарбанд, меҳмонон ба нерӯгоҳи барқии обии Норак, ки дар дарёи Вахш сохта шудааст, ташриф оварда аз раванди кору фаъолият, таърихи ин иншоот, асрори серангези об ва ҳаёти сокинони ин минтақа бештар хабардор шуданд. мушоҳидаҳои шахсӣ ва воқеаи ҷолиби диққат ҳар яки онҳоро бештар ба ваҷд овард. ин сафар имкон дод ки меҳмонон аз нуқтаҳои гуногун аз қабили нуқтаи тамошои манзараҳои умумии Сарбанд ва нерӯгоҳ, утоқи идорӣ, толори осорхона ва толори агрегатҳо озодона дида намоянд. меҳмонон аз тамошои маҷрои оби мусаффои нерӯгоҳ, талу теппаҳои назаррабо, табиати нотакрори дилпазир, осмони беғубор, гулҳои шукуфон ва дарахтони ҳамешасабзи Нораки воқеан нурофару файзбахш ҳаловат бурданд. ин саёҳат ба меҳмонон имкон дод ки бо табиати нотакрори Тоҷикистон бештар шинос шаванд ва дар мавриди урфу анъанаҳои мардум, ҳунарҳои бемислу монанд, таомҳои лазиз, арзишҳои волои фарҳангии меҳмоннавозӣ таъссуроти нек бардоранд ва ба Тоҷикистону мардуми он баҳои баланд бидиҳанд. умед аст ки ин ташриф боис ба он мешавад ки сафи сайёҳони хориҷӣ ба кишвар боз ҳам афзоиш ёбад. тавре гуфтем рӯзҳои 10-13 июн дар шаҳри Душанбе конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 баргузор гардид. бешубҳа натиҷаҳои конфронси сеюми Душанбе комёбиҳои ба даст омадаи конференсияи оби Созмони Милали Муттаҳид 2023-ро таҳким бахшида ба қабули ӯҳдадориҳо ва иқдоми нав дар соҳаи захираҳои об мусоидат менамоянд. ҳоло роҷеъ ба натиҷаҳои ниҳоӣ ва аҳамияти баргузории ин ҳамоиши сатҳи баланд таваҷҷӯҳ кунед ба шарҳи ҳамкасбони мо аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. ва барои наслҳои оянда ҳифз кунем. президенти кишвар барои татбиқи дигар ташаббуси ҷаҳонии Тоҷикистон оид ба ҳифзи пиряхҳо тасмимоти пешниҳоди лоиҳаи қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милалро оид ба эълони 10-солаи илмҳои қутбшиносӣ ва яхшиносӣ эълон доштанд. лоиҳаи қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милалро оид ба эълони 10-солаи илмҳои қутбшиносӣ ва яхшиносӣ пешбарӣ намоем.
баъди суханронии пурмуҳтавои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон як қатор коршиносони сатҳи баланд, роҳбарони ҳайатҳои ҳукуматҳои кишварҳо ва ташкилоту созмонҳои байналмилалию минтақавӣ сухан гуфта ба ташаббусҳои ҷаҳонии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти ҳалли мушкилоти обу иқлим баҳои баланд доданд. пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бо роҳбарони ҳайатҳои ҳукуматҳои кишварҳои хориҷ ва намояндагони созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ мулоқотҳои сершумор доир намуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрӣ бо президенти гурӯҳи Бонки Исломии Рушд доктор Муҳаммад Сулаймон Ал-Ҷассер, узви президиуми Босния ва Ҳерцеговина хонум Желка Свиянович, муовини президенти ҷумҳурии Замбия хонум Мутале Наломанго, мудири кулли ЮНЕСКО хонум Одри Азуле, муовини якуми президенти ҷумҳурии Зимбабве Константино Чивенга, муовини дабири кулли созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ Ли Ҷунҳуа, котиби иҷроияи комиссияи иқтисодӣ ва иҷтимоии созмони Милали Муттаҳид барои Осиё ва Уқёнуси Ором хонум Армида Салсия Алишаҳбана, раиси иҷлоси 78-уми Маҷмаи умумии созмони Милали Муттаҳид Денис Фрэнсис, котиби давлатии Ватикан Кардинал Петро Паралин, вазири муҳити зист, об ва кишоварзии Арабистони Саудӣ Абдураҳмон ибн Абдумуҳсин Алфазди ва иҷрокунандаи вазифаи раиси Сенати Малайзия Датук Нур Ҷазлон Муҳаммад масъалаҳои рӯзномаи кори конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва рушди ҳамкории дуҷонибаро баррасӣ карданд. дар кори ҳамоиши сатҳи баланд конфронси сеюми байналмилалӣ оид ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ҳайатҳои расмии 80 кишвар ва 70 созмони байналмилалию минтақавӣ дар маҷмӯъ беш аз 2500 иштирокчӣ аз ҷумла роҳбарони олимақоми ҳукуматҳо, сиёсатмадорон, олимон ва коршиносон аз минтақаҳои гуногуни ҷаҳон, ниҳодҳои гуногуни созмони Милали Муттаҳид, институтҳои молиявӣ, муассисаҳои илмӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва бахши хусусӣ پنج مکالمه اینتراکتیوی در موضوعهای آب برای سلامتی، آب برای رشد استوار، آب برای اقلیم، آب برای همکاری و 10 ساله عمل برای ذخیره‌های آبی تشکیل کرده شد. همچنین در عرصه برگزاری کنفرانس 9 فورم از جمله فورم زنان و آب، فورم پارلمان‌ها، فورم علم و تکنولوژی، فورم پریخ‌ها، فورم بخش خصوصی، فورم آسیای مرکزی، فورم جوانان و کودکان و غیره گذرانده شد. این فورم ها برای بررسی وسیع مسائل آب از جمله نتیجه کنفرانس آبی سازمان ملل متحد سال 2023 پلتفرم نو را به وجود آورد. از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در دوره کنفرانس سیوم بین المللی سطح بلند اوید به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 فستیوال تشکیل کرده شد. فستیوال با مهمانان و اشتراکچیان کنفرانس امکان خوب فراهم آورد که با عکس و نگاره‌های معرفی کننده تاجیکستان همچون کشور پیشاهنگ جهانی در مسائل آب و پریخ‌ها و اقلیم، امکانات گیدر انرژتیکی و استحصال انرژی سبز، تاریخ، فرهنگ، صنعت و عنعنه‌های باستانی مردم تاجیک شناس شوند و همزمان شام گوارا و جالب داشته باشند.
این است آن انرژی سبز که ما می‌بینیم. حکومت جمهوری تاجیکستان نه تنها در تامین آب آشامیدنی بلکه در تولید انرژی سبز با این راه نیز پیشرفت است، یعنی اقتدارهای انرژتیکی از حساب نیروگاه‌های برق آبی زیاد می‌شوند. این همه برایم تاثیر بخش بود. این کنفرانس را تاجیکستان در سطح بلند تشکیل نمودند. تشکر زیاد بر رهبری تاجیکستان. و این کنفرانس خیلی مهم است، زیرا ما درباره تاثیر مذاکرات از جمله تغییرات اقلیم و تمایل‌های دموگرافی، تأثیری که آنها به آدمان دارند، خصوصا در شهرها بحث می‌کنیم. Как ваш город, он сочетает в себе не только красоту природы, но и также необычайно высоко оцениваю отношения местных жителей и также то, как вы относитесь к водным ресурсам. Ваш город крайне гостеприимный, и хотелось бы отметить те условия, которые были предоставлены для нашей делегации. Была на то причина для того, чтобы президент Республики Таджикистан организовал данную конференцию здесь. کار کنفرانس سیوم بین المللی سطح بلند و به 10 ساله بین المللی عمل برای رشد استوار سالهای 2018-2028 در نشست مطبوعاتی با اشتراک سروزیر جمهوری تاجیکستان، رئیس کمیته ملی تدارکات طاهر رسولزاده جنببست گردید. نتیجه کنفرانس قبول اعلامیه دوشنبه می باشد که در آن دولت‌های اعضای سازمان ملل متحد و جانب‌های منفعت‌دار را برای سرعت بخشیدن به عمل‌ها